духтаракои азиз, бори нав омадай 108 магазинда нигоҳ кунед. Ҳамаш бори туркӣ озбо нишон метиҳем, модель мепурса нишон метиҳем то на марамад ина каседа дар корай биёен. Куртои фасон, болопӯшои хушрӯ. Ҷа бозори Корвонай тарафи пажарка байни дуюму сеюма, байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ. Ина халатако бисёриёда нарасида буд ку размеро. Ина марамад духтарако биёен ҳамаи размерош омадагиай метавонен дархост кунен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо нависеншона. Иҷада чанд намудай, ина бинен, бора бинен чӣ бор бисёр омадай. Хулас ҳамаш новинка. Ҳамаш бори фасон. Ишаишта хушрӯ турецки тоза духтаро. Ина биёен. Ина миёрам ҳозир ҳамаша бо да танаи модель нишонтон метиҳем духтаро. Ипекои фасон духтаро бренди Эспира. Ина кассе интизор буд. Ҳозир як пачка кушодем. Нигоҳ кунед модель пӯшид бинен чӣ хушрӯай. Мана беҳад ипеки фасон бренди Эспира 1000 сомон штагай. Ино 1300 будан ку духтаро. Ҳозир 1000 сомони штагай. Турецки тоза. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар нависен. Размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Доставка ҳам дар Тоҷикистон доранд ва ҳам ба тамоми шаҳрҳои Русия. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ. Дигар цветош ҳам ҳастай духтаро. Бинависен бо суратоша мепартоянд. Ва духтаро нигоҳ кунен Эспира чихе ипекои хушрӯ овардай. Ина бренди Эспирай турецки тоза размеро ҳамаш ҳастай. Беҳад хушрӯ. Аз размерои майда сар карда то размерои батала ҳаст. Нархошон 1000 сомони штагай. Даётон боша 1300 сум буд. Ҳозир 1000 сомон штагай. Бозори Корвон тарафи пажаркая иҷа байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ. Ин магазина бисёриё медонанд ки тез аксияҳои беҳтарин пешниҳод мекунад. Марамад ина ипекои хушрӯшон омадагиай. Аксия 1000 сомон. Боз як новинкаи фасони бренди Эспира. Нигоҳ кунед духтарако. Анамхе ипекои фасон омадай. Размерои ино духтаро аз размери майда сар карда то батала ҳастай размер. Беҳад хушрӯ. Нархшон аксия штагай 1000 сомон. Даётон боша ипеко нархошон 1300 буда. Ҳозир боша 1000 сомонӣ кардагиянд. Турецки тоза. Марамад духтарако кассе ипекгирай ҳатман нависеншона доставкатон кунанд. Ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ. Мана ҳама ҷо доставка доранд. Ҳам Тоҷикистон ва ҳам ҳамаи шаҳрҳои Русия духтаро. Анами хел комбинирований ипеку королевский велюр омадай. Тоза турецки аз бренди Эспира духтаро. Нигоҳ кунен ино 1300 сомонӣ бояд боша. Лекин барои подписчикони мо аксия кардан 1000 сомон. Марамад бинен чихе хушрӯй. Дигар цветчам аст. Ҳозир нишон метиҳам модель. Бинен 1000 сомон размерош ҳамаш ҳастай духтаро. Инаи дигар цветчай диден чихе фасончаян. 1000 сомони Эспира. Касседа дар кораи рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен дарава как доставкатон кунанд духтаро. ҳамқа хушрӯай ки качестваш. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ. Бинен чихе хушрӯай. Мана марамад духтаро кассе занҳои азиз кассе киртагирай ҳатман биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. Ира бинен духтарако бисёриё анами бренди ламиража пурсидан. Нигоҳ кунен турецки тоза бархат омадай. Бархат асосан Дубай нишон метиҳад. Ана ҳозир туркиш бренди ламираж турецкиша овардай. Ҳамқа хушрӯ и блески ира бинен и ворси ира бинен духтаро фарқ кунанда. 1700 сомонӣ мефурӯхтанд. Ҳозир ма дигар цветошам нишонтон метиҳам. 1500 сомон кардагиянд. Размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Аз размерои майда сар карда то размерои батал. Беҳад хушрӯ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин. Рияди магазинои шишагӣ иҷа. Баъд нигоҳ кунед духтаро расцветкои дигаша. Бинен чихе цветои хушрӯ дорад. Тёмнои синӣ ҳастай, савзи закия, савзи талхабарг, вардови, сиёҳ, шоколаднови. Ҳамқа бо блескошай пеш хушрӯай духтаро. Марамад доставка ҳам Русия доранд, ҳам дохили Тоҷикистон ҳамаи ҷо доставка ҳастай. Нависен бо маълумоти бештар аз хуҷон пайдо кунед. Куртои бренди ламираж омадай духтаро. Чанд та расцветкаи фасонуш хушрӯгиша бинен турецки тозаяй. Куртоо ва яна велюран.
мана королевский велюр ира оригинал духтаро ина каседа дар корай размерои майда сар када то размерои балшмерка ҳастай марамат ду модел омадагай инаи моделе ки ҳозир пуштагиян остинош гил дора хел гилои фасон дора расветкоша бинен чиқа хушрӯ анаи моделш боша бо дига хел таракай диден нархошон 1200 буд ҳозир 1000 сомон шудагай то размерои батала мешава марамад ина киртои фасони туркӣ гирифтанӣ бошен ҳатман биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза духтарако ира бинен кори дастӣ рафтагай 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ҳамино ҳамаш расветкои ҳамияя 1000 сомон марамад биёен духтаро омада наметонед нависен чун доставкатон мекунанд доставка ҳам дохили тоҷикистон доранд ҳам русия ҳама шаҳрҳои русияда ҳаст доставка духтарако халатои фасон аз бренди ламираж омадагай турецки то заян размеро ҳамаш ҳастай марамад ина каседа дар корай як бор қафаша мишонтед нигоҳ кунед чиқа хушрӯай ай размери майда сар карда то размерои батала ҳастай 1000 сомон 1200 будан барои подписчикони мо 1000 сомони ай марамад биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ инаи фасоншай аҳамияти нехелеай фасонуш ҳозир боша бо дига моделшам аст нишонтон метим биненда ина марамад иш бо фасонуш дига хел таракай ёям ҳами бренди ламираж фақат ки фасонуш дига хел нархиш 1000 сомон размеро ҳамаш ҳаст биёен духтаро ай пеш тамошо кунед касе интизор буд халатои бренди ламиража турецки тозора ира бинен чихо хушрӯш омадай дар магазини 108 ҳам қафасонаи ай пеш ина духтарако келинчако занҳои азиз касе дар нами модел маҳқулай ҳатман нависен дарав доставкатон мекунанд 1000 сомон ай 1300 сомон бояд боша барои подписчикони мо 1000 сомонӣ кардагиян хушрӯи бадай як бор пештарак биёен остиншам нишонтием нигоҳ кунед духтаро остинакошон намхева якай хушрӯ дар ҳақиқат ҳам фасонак 1000 сомонӣ размеро аз размери майда сар када то размерои калон ҳастай бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ҳатман омада тамошо кунед духтаро маҳқултон мешава ё ки нависен доставкатон мекунанд тамошобинони азиз нигоҳ кунед анай хел бархтора дар магазини 108 аксия карда нигоҳ кунед бархтои Дубай 1300 сомон марамад ина каседа дар корай ҳозир ма дига цветушам нишон метам дига моделоша метавонед биёен бо айпеш бинен 1300 сомони бозори Корвон аиҷа тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин духтаро нигоҳ кунед намҷо чи моделе ки дидестен кам мондагай ҳамаша 1300 сомонӣ кардан бархтои 1500 1600 сомоно марамат рақамушон ҳаст дар рӯи экран киртагир бошен духтаро бинависен дар равакак доставкатон мекунанд